ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук дуюм рақами рейтинг Арманд Сарукян зидди ҳафтум рақами рейтинг Маурисио Руфи рӯзи 19 сентябр дар турнири калони UFC 331. Аз аввал рақиби Арманд Сарукян бояд ки Чарлз Оливейра мешуд, лекин ҳамдаста ва дӯсти наздики Чарлз Оливейра даргузашт. Аз ҳамин сабаб Чарлз аз ин муҳориба даст кашид. Акнун ба ҷои Чарлз Оливейра ба муҳориба зидди Арманд Сарукян Маурисио Руфи мебарояд. бояд қайд кард ки ин муҳориба дуюм муҳорибаи асосии турнир мешавад. Ана муҳорибаи асосии турнири UFC 331 бошад муҳорибаи унвонӣ дар вазни 57 кг реванш байни чемпион Ҷошуа Ван ва чемпиони пешина Александр Пантожа мешавад. тавсияи беҳтарин барои одамони хароб марҳамат Secret Energy аз ширкати шифофармо ки 100% табиӣ. дар ин Secret Energy ҳама намуди донагиҳо, мавиз, зардолу, анҷир ва асали тавилдара ҷойшудагиаст. касоне ки намедонад, донагӣ аз ҳама чизи серкалориядора ва ин чиза шумо истеъмол мекунед барои вазнгирӣ ба шумо ёрдам мекунад. барое ки ҳамаи донагиҳо дар даруни ин ҳаст. барои заказ кардани Secret Energy ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. чемпиони вазни миёнаи UFC Ислам Махачев боварӣ дорад ки вақти он расидааст ки Усман Нурмагомедов ба ташкилоти UFC гузарад. фикр мекунам ки айни замон вақти хеле хуб аст ки Усман ба ҷангали ҳақиқӣ биёяд ва шансро ба дигар ҷангварони дастаамон диҳад. дар ташкилоти PFL мо боз се ҷангвари вазни сабуки дигар дорем. Усман баромади беҳтарин нишон дод. ӯ барои ин муҳориба меҳнат ва тамринҳои сахт гузаронид, чунки рақиб дар ҳақиқат бақувват буд. лекин Усман стили хуб дорад, ӯ гӯштини хуб дорад ва худаш аз гӯштин ҳимояи хуб дорад ва ӯ ба дастон ва пойҳои худ зарбаҳои хеле зуд мезанад. Усман бо ҳамаи ҷангварони топи вазни сабук ҷангида метавонад, бо Илия Топурия, Арманд Сарукян ё ягон каси дигар. умуман дар топ 10 UFC ҷангварони хеле хуб ҷамъ омадаанд. Усман тамоми карьераи худ бо мо тамрин мекунад. мо дар вазни сабук ва дар вазни нимёна ҷангварони хеле бақувват дорем, чунки мо доимо якҷоя тамрин мекунем ва спарингҳои вазин мегузаронем. ман сатҳи Усманро медонам ва медонам ки аз дасти ӯ чӣ корҳо меояд, гуфтааст Махачев. ва дӯстон, аз рӯи суханони менеҷери Усман Нурмагомедов Али Абдулазиз, айни замон Усман бо ягон ташкилот шартнома надорад ва агар ки UFC шартномаи хуб пешниҳод карда тавонад, пас Усман метавонад ки ба UFC равад. айни замон Усман Нурмагомедов рекорди бебоғ 22-0 дорад ва ӯ чемпиони Bellator ва PFL дар вазни сабук аст. топови ҷангвари вазни миёнаи ACA Фаридун Одилов оиди рақиби дар пеш истодаи худ Алтинбек Мамашов фикрҳои худро баён кард. якум муҳориба зидди ӯ барои ман дуюм муҳорибаи касбиам буд. ҳамон вақт ман ҳатто намедонистам ки Алтинбек аллакай рекорди 9-0 дошта, чемпиони ҷаҳон ва чемпиони Осиё аст. лекин агар шумо ҳамон муҳорибаро тамошо кунед, пас мебинед ки ман пирӯз шуда будам. ман ҳамаи 5 раундро гирифта будам. худи Алтинбек инсони хуб аст. баъди оне ки дастони ҳар дуямонро бардоштанд, ӯ маро ба оғӯш гирифта гуфт: бародар, ту ғолиб шудӣ. ӯ инсони хуб аст. барои ҳамин ман боз зидди ӯ ҷангидан намехостам. лекин ин варзиш аст. барои ман реванш зидди ӯ маънои принсипиалӣ надорад, чунки ман дар якум муҳориба ғолиб шуда будам ва ин чизро медонам. ана барои Алтинбек бошад, фикр мекунам ки ин муҳорибаи принсипиалӣ мешавад. дар ин 10 сол мо ҳар дуямон инкишоф ёфтем ва рӯзи 15 август маълум мешавад ки кадоме аз мо бисёртар инкишоф ёфтааст, гуфтааст Одилов. хотиррасон мекунам ки реванш байни Фаридун Одилов ва Алтинбек Мамашев аллакай рӯзи 15 август дар турнири ACA 206 мегузарад, ки ин турнир дар шаҳри Москва баргузор мегардад. якум муҳорибаи онҳо рӯзи 10 августи соли 2016 гузашта буд, ки муҳорибаи онҳо тамоми 5 раунд идома дода ничия ба анҷом расида буд. акнун расо баъд аз 10 сол онҳо реванш мегузаронанд. дӯстон, ба фикри шумо реванши онҳо ба фоидаи кӣ ба анҷом расида метавонад? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.